ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак имрӯз дар барнома дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панчакент иҷлосии ҳаштуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри панчакент даъвати шашум доир гардид. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панчакент иҷлосии ҳаштуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри панчакент даъвати шашум баргузор гардид. маҷлис таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри панчакент раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода доир гардида, дар он намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд, мудири шӯъбаи маъмурии ҳуқуқи раиси вилояти суғд Теймур Тӯйчизода, вакилони шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту муассисаҳои шаҳрӣ, раисони маҳаллаҳо ширкат намуданд. иҷлосии ҳаштуми маҷлиси вакилони халқи шаҳр бо суханронии раиси шаҳри панчакент Абдухолиқ Холиқзода ва садо додани суруди миллӣ ба кори худ оғоз намуд. нахуст ҳайати вакилон бо раъйпурсии умумӣ ва гирифтани аксар овозҳо муайян гардида рӯзномаи иҷлосия тасдиқ гардид, ки он 9 масъаларо дар бар мегирифт. аз рӯи масъалаи аввал эҳтиром намудани вакилони халқӣ, ҳисоботи вакили интихоботии рақами 14 раиси комиссияи шаҳрӣ Эргашев Бахтиёр шунида шуд. пас аз он вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр Савган ёд намудаву масъалаи баррасишударо ба овоз гузошта онро тасдиқ намуданд. сипас вакилон иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июни соли 2021 дар бораи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар қаламрави шаҳру деҳоти Панчакентро, ки вакили халқӣ аз ҳавзаи интихоботии суғдиён рақами 34 Сафарзода Муҳаммад Содир дар ин маврид сухан кард, баррасӣ намуданд. дар ҷараёни кори иҷлосия ҳисоботи комиссияи доимии вакилони халқи шаҳри Панчакент оид ба масъалаҳои илм, маориф, фарҳанг, ҷавонон, варзиш ва сайёҳиро шуниданд. ҳамчунин як қатор қарорҳои раиси шаҳри Панчакент тасдиқ карда шуд. сипас дар назди вакилон намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд Теймур Тӯйчиев суханронӣ намуд. мувофиқи мақсад аст ки ҷиҳати пешгирии шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои фаъолиятшон маншуда با مسئولین مقامات‌های دستور و شخصان متصدی، فعالان شهری و شما محترم وکیلان خلق ضرور است که در همبستگی جهت تامین اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 1 iuni سال 2021 رقم 187 در بین اهالی شهر تا دهه‌های دوردست آن کارهای فرماندهی باز هم پرزور نموده برای برطرف نمودن کمبودی‌های جا داشته تدبیرهای ضروری راه اندازی نمود. اطمینان کامل دارم که از محاکمه‌رانی و تحلیل‌های امروزه مسئولین شهر خلاصه‌های ضروری برآورده برای اصلاح کمبودی‌های جا داشته حصه ارزنده خود را می‌گذارند. باور داریم که ما با عملی نمودن سیاست پیش گرفته پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امان‌الرحمن و اندیشیدن تدبیرهای ضروری در سمت تطبیق سندهای معیاری حقوقی بالغ چاره‌های مؤثر اندیشیده برای هموطنان ما فضای مساعد آرام آسوده معین نموده و کارهای بنیادکاری مشغول میشویم و تاجیکستانی عزیزمان را باز هم آباد و سرسبز می‌گردانیم. раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панчакент Абдухолиқ Холиқзода ба кори иҷлосия ҳусни анҷом бахшида бори дигар суруди миллӣ садо дод. гузориши Мартаба Раҳмонова, Хаём Ҷураев, Зарҳуни Неъматулло ва Шоҳусайн Солиҳов. боло бурдани ҳисси ватандӯстӣ, шомил нашудани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, дӯст доштани ватан ва хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бояд пайваста дар мадди назар қарор дошта бошад. ин масъалаҳо дар толори кохи лоиқ бо иштироки намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Назарзода Ризо ва муовини якуми раиси шаҳри Панчакент Муҳаммад Содир Сафарзода мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт.
дар коხи лоиқи шаҳри панчакент бо иштироки муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Назарзода Ризо ва муовини якуми раиси шаҳри панчакент Муҳаммад Содир Сафарзода мулоқоти судманд бо ҷавонони шаҳри панчакент доир гардид. Мулоқотро муовини якуми раиси шаҳри панчакент Муҳаммад Содир Сафарзода ҳусни оғоз бахшид. اساسگزار صلح وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در پیام نیم ساله خود به مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید نمودند که مردم شریف تاجیکستان مخصوصا جوانان بلند به ناموس کشور این را نباید فراموش کنند و باید همیشه هوشیار و زیرک باشند. جوانان ما را ضرور است که جواباً به این غمخواری ها تمام سعی و تلاش خویش را و دانش اندوزی، انتخاب کسب و هنرهای معاصر، آبادی و پیشرفت سرزمین اجدادی، حمایت وطن، رشد علم و تکنیک و بنیادکاری روانه سازند. رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکент نیز در فعالیت خویش و حیات جوانان و آموزش دانش سهم گذاشتن در کارهای آبادانی این طبقه آینده‌ساز جامعه دقت کلان می‌دهد. تعمیر و ازنه‌سازی و به استفاده دادن میدانچه‌های ورزشی زمانوی در جماعت‌های دیهات و دیگر تدبیرها و غمخوری‌های روزافزون رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و شهر شهادت می‌دهد. در سمت تطبیق چاره‌بینی‌های سال‌های 2019-2021 سال‌های رشد دیهات، سیاحی و هنرهای مردمی باید جوانان سهم ارزنده خویش را گذارند. جواباً به غمخوری‌های پیشوای ملت و حکومت جمهوری تاجیکستان شما جوانان بانند به ناموس شهر پنجکент باید پیوسته کوشش نمایید که رسالت بزرگ سازندگی و آفرندگی خود را باز هم عمیق‌تر درک نموده در اعمار دولت دموکراتی حقوق بنیاد دنیوی و یگانه سهم شایسته گذارید. баъдан дар назди ҳозирин муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Назарзода Ризо Шодӣ сухан гуфт. зимни баромади худ муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба аҳамияти истиқлолият, расидан ба қадри ин неъмати бебаҳо, ҳифзи муқаддасоти миллӣ, эҳтироми арзишҳои миллию фарҳангӣ, аз даст надодани ҳушёрию зиракии сиёсӣ, истифодаи эҳтиёткоронаи телефонҳои мобилӣ, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои экстремистию террористӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, дӯст доштани ватан, ҳифзи амният ва суботи ҷомеа, баландбардоштани сатҳи дониш, омӯзиши фанҳои дақиқ, омӯхтани касбу ҳунар, интихоби дурусти касб, омода намудани ҷавондухтарон ба ҳаёти мустақилонаи оилавӣ, пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, бунёди ҷомеаи солим, омӯзиши илмҳои муосир, ихтиёран хизмати ҳарбӣ намудан, омода будан ба ҳифзи сарзамини ватан модар, шукргузор будан аз давлати ободу осуда, расидан ба қадри ҳаёту зиндагӣ, эҳтироми падару модар, дар роҳияи ватандӯстӣ тарбияи ёфтани ҷавонон, шукргузорӣ аз дастгириҳои давлату ҳукумат нисбати ҷавонон ва ҳамчун пайравони асили пешвои миллат содиқона ба халқу ватани худ хизмат кардани ҷавонон сухан гуфт. сипас аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба чанде аз фаъолон барои саҳми назаррас ва пешбурди сиёсати давлатии кор бо ҷавонон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сипоснома қадрдонӣ гардиданд. мулоқот бо садо додани суруди миллӣ ҳусни анҷом бахшид. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов.
ҳамасола дар даҳаи аввали моҳи октябр ҷашнвораи хуҷазда рӯзи омӯзгор таҷлил карда мешавад. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. муаллим ақл, шарафу виҷдони ҷомеа ва симои асосии он мебошад. вай донишу заковат, гармии худро бедариғ ба фарзандон медиҳад ва хешро хушбахт меҳисобад, қайд карданд пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ҳамасола аз санаи 1 октябр то 5 октябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рӯзи омӯзгор таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат хостем назари чанде аз омӯзгорон ва хонандагонро оиди ин мавзӯъ дониста бошем. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 дар васфи омӯзгор ҳамчун рамзи эҳтирому садоқат шеърҳову гуфторҳо қироат карданд. бо рӯзи омӯзгорон тамоми омӯзгорони шаҳри азизамон панчакентро табрику таҳният гуфта баҳрашон ин шеърро бахшида бошам. шеъре ба номи некат омӯзгор дорам, дар анҷуман ба дастат чун тӯҳфае супорам, баҳри сипоси хотир дастат ҳаме фишорам, миннатпазирам аз ту доим ба рӯзгорам. зин рӯ бузург ҳастӣ мисли падар муаллим, дар олами маонӣ ҳамроҳ бар муаллим. ман тамоми омӯзгорони шаҳри панчакентро бо рӯзи омӯзгорон табрик гуфта ба онҳо пеш аз ҳама сиҳат, саломатӣ, умри дароз ва тамоми хушиҳои оламро таманно дорам. ташаккур бар ту бодо ӯстодам. ман аз ғамхорият бисёр шодам. туро як умр хоҳам кард таъзим, ки бар ман додаи бо сидқ таълим. агар дар ҷаҳон набуд омӯзгор, шавад тира аз бехират рӯзгор. омӯзгор омӯзандаи илму дониш, ба воя расонандаи ҳар як насли наврас мебошад. омӯзгор шахси пуршарафест, ки тифли инсониятро ба воя мерасонад. барои ҳамин ҳам шоир ҷои устодро аз падар воло донистааст. ҳаққи устод аз падар беҳ аст ва аз падар устод дар пеш аст. муаллимро имрӯз метавонем ба равшангари шоми шогирдон ташбеҳ диҳем. нуре гӯем, ки чашмони шогирдонро равшанӣ мебахшад, оламро мунаввар ва мушкили ҳамаро осон мегардонад. сарчашмаи ҳамаи хушиҳо, ободии ҳамаи маҳфилҳо, бузург гардидани ҳамаи шогирдони баркамол маҳз ба омӯзгорон вобастагӣ дорад. омӯзгорон вазифаи ниҳоят душворро ба зимма гирифта, дар зиндагии пур аз розу ниёз тифли инсониятро тарбия менамоянд. илм меомӯзонанд, ки он кори осон нест. чанде аз омӯзгорони варзида Маҳина Бохонова, Муҳайё Азизқулова, Суҳайло Ҳасанова ва дигарон оиди мақому манзалати омӯзгор дар ҷомеа сухан гуфта, ҳамчунин омӯзгорони шаҳру деҳоти Панчакентро бо идашон табрик намуданд. дар ҷаҳон набуд омӯзгор, шавад тира аз бехират рӯзгор. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ҳамасола 5 октябр дар тамоми гӯшаи канори Тоҷикистони азиз бо ташаббуси асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷашн гирифта мешавад, ки ин боиси хурсандии кулли омӯзгорони Тоҷикистони азиз мегардад. ман аз он хурсандам, ки тамоми омӯзгорони шаҳру ноҳия Тоҷикистони азиз барои пешрафт, барои хуб гузаронидани касби худ кӯшиш ба харҷ медиҳам. он ки нозад сарварӣ, зон ки бошад пешаи вай аз пайи пайғамбарӣ. ман низ аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми ҳамкасбони худро бо рӯзи омӯзгор бо ҷашни пуршараф вале заҳматталаб табрику муборакбод мегӯям. ба онҳо пеш аз ҳама сиҳат, саломатӣ ва хонаи ободро таманно дорам. ба ин ҷодаи пуршарафу меҳнатталабашон комёбиҳоро таманно менамоям. ҷӯянда кушояндаи асрор муаллим, заҳматкашу пуртоқату пуркор муаллим, деҳқони тараббахши дабистони саодат, дарёдилу дунёдилу ғамхор муаллим. имрӯз дар тоҷикистон ва дар ҷомеаи ҷаҳонӣ омӯзгор мақоми аввалин дараҷа дошта, тамоми олимон, мутафаккирон, шоирону адибон
از زیر دستی استاد گذاشتند. چخیلی که شاعر قید کرده بود به معلم زیر گردون معتبر نتوان شدن ماهینه را رفته رفته و چرخ آرام کرد. омӯзгор ибратомӯз аст ки ҳар калому ҳар нигоҳу ҳар қадамаш саропо ибрати соҳибдилон аст. хуррам он аст ки сазовори номи бузургу ин касби пуршараф аст. гузориши сабрина акрамова ва исмоилҷон холов. барномаро идома медиҳем. мавлоно ҷалолиддини балхӣ аз чеҳраҳои шинохтаи адабиёти классики тоҷик эътироф шудааст. рӯзгори ин нобиғаи форсу тоҷик дар як ҷаласа дар китобхонаи марказонидашудаи шаҳри панчакент ба номи убайд раҷаб мавриди таҳлил қарор гирифт. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. рӯзи 3 сентябр дар саросари тоҷикистон ҳамчун рӯзи мавлоно ҷалолиддини балхӣ ҷашн гирифта мешавад. бахшида ба ин сана дар муассисаҳои миёна ва олии касбӣ конференсияву семинарҳо баргузор мегардад. дар ин доира дар китобхонаи марказии шаҳри панчакент ба номи убайд раҷаб конференсияи илмӣ адабӣ таҳти унвони нуктапардози маонӣ доир гардид ки дар он хонандагони фаъоли китобхона бо омодагии ҳамаҷониба дар бораи зиндагиномаи мавлоно сухан гуфтаву шеър ва гуфторҳо қироат намуданд. воқеан мавлоноро омӯзгори пиндори нек, гуфтори нек ва рафтори нек мегӯянд ки ин дуруст аст. корманди китобхона мирзоқулова фарзона дар хулосаи китобшиносӣ гуфт: маснавии маънавӣ аз бузургтарин шоҳкориҳои адабиёти форсии тоҷикӣ буда ба қалами мӯъҷизаосои мавлоно ҷалолиддини балхии румӣ тааллуқ дорад. асар ба масъалаҳои гуногуни ирфонӣ, фалсафӣ ва ахлоқӣ бахшида шуда аз зиндагонии гузарони одамон ҳикоят мекунаду маърифатомез аст. маснавии маънавӣ аз 6 дафтар иборат буда дафтари аввали ин асарро соли 2007 муассисаи нашриявии ирфон ба шакли китоби алоҳида мунташир намуда, инак дафтари дуввуми он пешкаши хонандагони гиромӣ мегардад. маснавии маънавӣ дар шаҳри душанбе дар нашриёти ирфон соли 2013 ба чоп расида 28 саҳифаро дар бар мегирад. ба ҳамаи шумо хонандагони азиз тавсия медиҳам ки ин китобро мутолиа намоед ва ҷаҳони маънавии хешро боепардозед. ҷалолиддини балхӣ шоир ва мутафаккири бузург буда имсол 814-умин солгарди ин абармарди нотакрор ҷашн гирифта шуд. хонандаи фаъоли китобхона баҳри болида хотирии ҳозирин сурудеро аз эҷодиёти мавлонои бузург сароид. офтобо бори дигар, офтобо бори дигар, хонаро пурнур кун. дӯстонро шод гардон, душманонро кур кун. аз паси кӯе барову сангҳоро лавсоз. бори дигар ғӯраҳоро пухтаву ангур кун. офтобо бори дигар, офтобо бори дигар, хонаро пурнур кун. дӯстонро шод гардон, душманонро кур кун. таҷлили рӯзи мавлуди чунин шахсони бузург на танҳо баҳри поси хотири эшон буда, ҳамчун дарси ибрат нишон доданд ба наслҳои оянда аст, то ҷавонон аз кору пайкори эшон дарси ибрат гирифтаву баҳри пешрафту ободонии ватани хеш ҳиссагузорӣ намоянд. гузориши мартаба раҳмонова ва талабшод тошев барои барномаи иттилоотӣ пайғом. дар даври навбатии чемпионати лигаи дуюми мамлакат футболбозони саразми шаҳри панчакент бо дастаи гулистони шаҳри гулистон дидор анҷом намуданд. бозии навбатии дастаи футболи саразми панчакент бо дастаи гулистони шаҳри гулистон баргузор гардид. мусобиқаи футбол дар варзишгоҳи марказии шаҳри панчакент бо иштироки дӯстдорон доир гашт. дар дақиқаи 20 футболбози дастаи саразми панчакент раҳматҷон ҳомидов ҳисобро кушод. хаём усмонов низ бозингари ҳамин даста дар дақиқаи 40 голи дуюмро вориди дарвозаи ҳариф намуд. дар дақиқаи 70 ва 80 бошад, ду нафар футболбозони дастаи гулистони шаҳри гулистон ҳисобро баробар карданд. бо ҳамин бозӣ бо ҳисоби мусовӣ хеле шавқовару ҷолиб ба анҷом расид. бозии навбатии дастаи футболи саразми панчакент дар меҳмонӣ дар шаҳри конибодом бо дастаи қанди ин шаҳр санаи 5 октябри соли равон доир мегардад. мо барои футболбозон муваффақият хоҳонем.
тамошобинони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. то барномаи дигар танисияту хонобод бошед. хайр.